салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату дӯстони азиз. мо ҳамиҷа як бародармо ай тоҷикистон мусалмони худмо дар шаҳри Подолск централни городской больница як аварияи сахт попал шидод бародаро беҳад мутаассифона бародар ҳамҷа хеле ки мо хабар дорем дастша бридиян ки омадем ҳамҷа бародари азиз ай тоҷикистон ноҳияи рашт ай қишлоқи ай деҳаи навдӣ давлато файздин алимбекович ному фамилия шуда бародаро ки омадем ҳамҷа агар худованд насиб кунад иҷозати дурмадан битиян иншааллоҳ мо медорем видеош мекунем ба шумо равой мекунем ба хотири худо чӣ қадаре метавонем 1 сум 10 рублай мақсад ёрдамаш кунем иншааллоҳ хуб мешавад. хуб мо бидорем бародар азиз иншааллоҳ бо хай давомша тамошо мекунем. Assalomu alaykum barodarim. Men Rasul, men Podolsk центральной больнице медбрат кор мекунам. Инҷа бародари мо Файздин 1 октябр садамаро дучор шуд. Мутаассифона дастша даст дод. Дастша аз китфи старби китф дастиро бридан. كيف اليوم؟ خدا را شکر خیلی بهتشتیم خیلی نصیب فلوکت دهی خیلی کوکنی نصیب دهی هم دستای دستو دیمان پامو شکستگی خیلی ای نصیب فلوکت خدا را شکر هزار مرتب شکر که زنده میدم خیلی همیشه شکر ممرون و همطور سر بلاکم ممرون ای هزار مرتب شکر бародаро ба вуҷуд надоромада намуданд барои больницада карантина мо ҳамҷа кор мекунем мо иҷозат гирифтем худам даромадам барои ҳар чизе ки ёрдаме ки дастон меяд барои бародаро ки файзин ки хуб меша беҳтар мешавад барои аллоҳ бо перевязка хеле хуб меравад паспорти тоҷикия мисабаб ҳар рӯз барои пул гирифта оплат шуд больница государственная больница инеким барои ки одамои полис надоранд лечение платно мешавад початам гипс кунам ин почашам шикастагӣ буд иншоаллоҳ дальнейшем бо операция бояд кунам почаша и ҳамаи оператсияҳои мусафир дорогостоящие як вале иншоаллоҳ бо врачош қати паго документош қати ҳамаш қати шумо нишон медиҳем иншоаллоҳ далел меорем имрӯз якшанбеай камтара голи врачош нестанд вале иншоаллоҳ ки хуб мешавад саломатиш ҳар касе ки мусад метавонед кӯмак кунед аз барои аллоҳ кӯмактон босон иншоаллоҳ аллоҳ аҷртон медиҳад. салому алайкум дӯстони азиз бахши зиёд ки моро дурмада намудан мо дар ин подолски больница централни больница карантин рафта истодаем беҳад строгия хай нака маҳмад расул алҳамдулиллоҳ бародар бародар расулҷон дуромад бемора мақсад запис кар алҳамдулиллоҳ метравда падарша раҳмат кунад хизмат каресте хай иншоаллоҳ бародара мақсад ина китифша бридиян бо яй даста полни калташ карян и зонуш полни шикастаги ҳамон кулчаи зону шикастаги номаълум ага аниқш мекунад поша мебран ба ҳамон хотир беҳад суми калон дар кора агар имконият бошад дастгирӣ кунем иншааллоҳ ҳозир бо документоша запис мекунем рақамои телефонша рақамои карташа ки кадмиш мақсад прамои қатиш да связ кардане иншааллоҳ мақсад қатиш ҳамсӯҳбаше бародар номаш файздинай ай шаҳри ай ноҳияи рашт ай шаҳри ай қишлоқи навдӣ бародари азиз ба он хотир мақсад дастгирӣ кунем хуб мешавад гап дар шаҳр айгиҷо будан набудани вай нест самгилани мусалмоне ба тоҷики бародари хуб бародари азиз дастгирӣ кунем май даки расулҷон худо нигаҳбонад бошад. бародари азиз хай чӣ хеле худо дидем дурмадем хай мутаассифона дарони ки омада намудан раҳмат кунад падари бародара ки мақсад медбирад да ҳамҷа кор карестай и фахри миллате ки мақсад диде ки тоҷики худмо буда ҳамҷа дастгирӣ ба хотири худо привязка ва ҳамаам корша ҳамон бародар худаш карда иста бепули беҳичи рӯзи як рӯз да ҳамҷа хокаран 3000 чанд сум вала алами 2800 рубля и хеле суми калонай бачаҳои наим хлебзаводе ки дар нижнегородскиян
شگر خیلی هم کروش مقصد اینه برادر خودشورم همونجا مقصد تاکسی الحمدلله خدمت فرستاده رفته آمده است هم کروش تایی صد چند هزار و الان جمع کردن دو دانش مقصد این سوم هیچی نمیشه این افیراس 500 چند هزار فقط افیراسش میشه و همون خاطر چقدر میتونی 1 روبل 10 روبل به خاطر خدا مقصد جمع کنی رحمت کنه گذاشتم تو برای دستگیری تو بتونی هم ویدیو را فهم کنی که تو برادر خیرخواه ببینن مقصد ما برای تقاضا خدمتشون نده مقصد این هر یک کاری سریوز مقصد همین چیزی که جدی میشوند به همون خاطر ما ویدیو میگیریم فهم میکنیم برای برادر خیرخواه خیلی از زیادن که متاسفانه نه هر کدومش این ویدیوها رو میبینن این شرایطی برادر خیلی از زیاده صاحب 4 فرزند دیگه این کار کردن نمیتونه برای سرش هم مقصد ضربه خورده دستش کلتا کردن خدا شفاش بده ممکن پوشم کلتا کنه برای که چه زانو هم شکسته پو خیلی ضربی سخت خورده خداوند نگهبان تو باقی در امان خدا باشه خیلی شما